хоҷагии деҳқонии соҳиб дар самти шимоли ҷамоати деҳоти қаратоқ доман паҳн кардааст ки 55 гектар заминҳои лалмиро дар бар мегирад. дар ин заминҳои талу тепа сарвари хоҷагии мазкур Толибҷон Наимов дарахтони олу, себ, гелос, нок ва ангур парвариш менамояд. дар боғзори хоҷагии деҳқонии соҳиб мавсими ҷамъоварии меваҷот, себу олу ва гелос чанд муддат мешавад идома дорад. дар бораи ҷамъоварии меваҷот, парваришу нигоҳубини ниҳолон сарвари хоҷагии мазкур Толибҷон Наимов ба мо чунин иттилоъ дод. хоҷагии деҳқонии соҳиб 5.5 гектар замин дорад. ин 5.5 гектар заминда олу, себ, гелос, ангур парвариш мекунем. мана чӣ хел дида истодед, мана олуҳо пухта ҳозир расод ҳамин бозорҳои худамон ба нархи арзон бурда фурӯх содем. мана моҳи шарифи рамазон ба мана хонаи пиронсолон ба хонаи гӯдакон ба бурда ҳамин меваҳо гелос, олу додем. мана бо ҳам халқ ба мана оилаҳои камбизод ба додем ҳам хеле меваҳо. коргаро сезони бисёр одам кор мекунад. рӯзаш ба 20 самонӣ, 40 самонӣ, 30 самон пул метиҳем. аввоям аммоҳо розӣ ки ҳамин рӯзашон гузашта шудааст. ҳамин деҳқонаам ҳамаш розӣ, шукрона мекунем ки ҳамин истиқлол давлат истиқлолият дорем. тинҷи амонӣ мана ҳама чи ҳаст. ин хайч карданаш ин ҳамин соли дароз ҳамин кабуд шуд сар мекунем ин бурунданаша. ғизодоиш ҳамин моҳи феврал озуқа метиҳем, мана нитра амофос метиҳем, селитра метиҳем, мана поруи маҳаллӣ метиҳем. тариқи насос мана ватхоз кати шартнома дорем, пулас шупордагӣ ова. мана насос шартнома дорем, горсет кати пуласа мешупорем, ова мегирем. анҷа 5 гектар замини ман бошад, я 50 халқам ҳамин насос об мехӯрад, ҳамин оби нӯшокиш ҳамин насос. ин боғзоре ки шумо дар навор мебинед як замон ҳамчун заминҳои ғайрикишоварзӣ аз истифода боз монда буданд. бо мурури замон ва сайъу талоши оилаи Наимовҳо дар муддати 10 солаҳои охир ин макони нообод ба яке аз боғҳои мевадиҳанда табдил ёфт. пирамарди деҳа Юлдош Қурбонов дар бораи бунёди боғ ва мавзеъҳои ноободи ин минтақа чунин ибрози андеша намуд. ман ҳамин Толибҷона қариби гӯдакиш мешиносам. ин мана қариб 25 сол шуд ки ҳамин 20 сол зиёд шуд ҳамин боға бунёд кард. ҳаминҷо 5.5 гектар замина ҷои лалмия гирифта боғ кард. ҳамин боғ ба ҳозир себ, олу, гелос, ангур шинондагӣ аз ҳамин чизҳо даромад гирифта фурӯхта истодааст. мана ҳамин ғайр аз ин ҳамин ҷо ба ҳозир насос монда. ҳамин насос кати об бироварда қариб як 40 хоҷагӣ зиёдтар ҳамин халқа об кати таъмин кардааст. Толибҷон ҳамин боғи номаш ҳамин соҳибҷон аст. ҳамин боғ ба қати падараш хеле хизмат кард. хоҷагии деҳқонии соҳиб тариқи насосҳо обёрӣ мегардад ки боғдорон баъзан ҳангоми обёрии ниҳолон ба мушкилот рӯбарӯ мегарданд. ба ҳар ҳол оилаи Наимовҳо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолии ватан карда чун ҳамасола меваҷоти босифат истеҳсол менамоянд ва барои ғановат бахшидани бозорҳои дохилии кишвар ҳиссагузор мешаванд. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов, шаҳри Турсунзода, Ҷаҳоннамо.